салом алайкум, ҳамватанони азиз. рӯзҳои охир ба ман зиёд саволҳо ворид мешаванд, махсус саволҳо оиди патент. ҳамватанони азиз, оиди патент ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки чӣ хеле ки шумо медонед, ҳар рӯз як қонун, як тағйирот, як иловаҳо мешавад. барои ҳамин то 15 июн нафаронеро иҷоза доданд ки онҳо умуман патент надоштанд ё муҳлати патенти онҳо дар вақти карантин ва маҳкам будани сарҳадҳо гузашта буд, ба онҳо иҷозаи кор доданд. аммо ҳамватанони азиз, инро фаромӯш накунед ки нафароне патент доштед, дар ҳақиқат пули патентро ҳар моҳ месупоридед ва имконият шароит доштед, давом дода истодаед, ягон қонуншиканӣ накардаед. агар нафароне ки барои патент ҳуҷҷат супоридаед, аммо то ҳол патентро нагирифтаед ва талаб аз ФМС кунед барои гирифтани ҳамон патенти худ. ва нафароне ки аз Тоҷикистон омадед, регистратсия кардед, яъне дар қайди ҷои зист мондед ва фурсат нашуд ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент дар ФМС супоред. яъне карантин эълон карданд ва ФМС маҳкам буд, кор намекард. ин сабабҳои узурнок аст. ин проблемаи глобалии ҷаҳонӣ аст. шумо дар ин ҷо айб надоред ва акнун шумо имконият пайдо мекунед ки маъно охири май метавонед ки ҳуҷҷатҳои худро барои гирифтани патент супоред. чунки ин айби шумо набуд ва сарҳадҳо маҳкам буд, ҳама ҷо карантин буд ва идораи ФМС мумкин кор намекард, ҳуҷҷат қабул намекард. барои ҳамин ҳамватанони азиз, шумо 15 июнро интизор нашавед. хатогие мумкин аз сар гузаронед. 15 июн аллакай ин дер мешавад ки шумо муроҷиат кунед ба ФМС. шумо метавонед пештар, ман ҳамин охири моҳи май метавонед ки аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед, аз пайи гирифтани патент ё ки супоридани ҳуҷҷатҳо барои патент шумо метавонед ки муроҷиат кунед. ФМС ки кор карда истода бошад, мана аз ҳамин числое ки мана рӯзи душанбе числои 11 агар равед ки ФМС кор карда истода бошад, шумо ҳуҷҷат супорида бошед барои гирифтани патент, дар даст подтверждение доред. подтверждение албатта 2 копия, 2 нусха кунед, якеашро дар худ монед, дигарашро пешниҳод кунед ки шумо ҳуҷҷат супоридаед ва патенти шуморо диҳанд. агар бо сабабҳои номаълум патенти шуморо надоданд, шумо метавонед ки ҳамон подтверждениеро копия карда 2 нусха ариза ба номи сардори он ҷо пешниҳод кунед. як аризаро пешниҳод кунед, дуюмашро корманди ҳамон ҷо имзо монда, печат, число ба шумо диҳад ки аз шумо ариза гирифтааст ва ба шумо бояд ҳатман ҷавоби хатӣ диҳанд ки дар кадом асос, бо кадом сабаб шумо патент намегиред, яъне шумо ҳуҷҷат супоридед вале ба шумо патент намедиҳанд. ва нафароне ки патент доштед дар вақти карантин ва маҳкам будани сарҳадҳо, муҳлати патенти шумо гузашт, аммо шумо илоҷе надоштед ки дуюмбора ба ягон сарҳад равед ё ки дуюмбора дар вақти карантин ё маҳкам будани идораи ФМС шумо равед ҳуҷҷат супоред. барои ҳамин дар ин ҷо низ шумо ба ягон қонуншиканӣ роҳ надодаед. шумо метавонед акнун вақте ки ФМС кор кард, шумо метавонед ки ҳамон патенте ки дар даст доред кӯҳна, муҳлаташ гузаштааст, онро нусха кунед, копия кунед, дар худ яктоашро монед ва дигар нусхааш қатӣ ё ки оригиналаш қатӣ, аслиш қатӣ метавонед ҳуҷҷатҳоро ба ФМС пешниҳод кунед барои гирифтани патенти нав. агар дар сурате ки ФМС рад кард, қабул накард, шумо метавонед ба номи сардори он ҷо бо ариза супоред. албатта ҳар як ҷое ки ариза месупоред, 2 нусха ариза нависед. аз ҳамон 2 нусха ариза якеашро супоред, дигарашро ҳатман корманде ки ариза қабул мекунад, имзо монад, число, моҳ, рӯз, сол ва печат монад ва дар дасти шумо тиҳад ва шумо интизори ҷавоби хатӣ шавед. мабодо ҷавоби хатӣ омад ва вай ба фоидаи шумо бошад, хубтар ба манфӣ бошад, шумо метавонед ки ба мақомотҳои болотар бо шикоят баред, махсус ба вазорати корҳои дохилаи Федератсияи Русия, яъне МВД Россия. барои ҳамин ҳамватанони азиз, 15 июнро интизор нашавед, нигоҳ накунед, дер мешавад. шумо наметавонед маҳз рӯзи 15 ё 14 ё 13 ба кор шурӯъ кунед. шумо метавонед охири моҳи май ба ҳуҷҷатгузории худ сар кунед ки дер нашавад. агар регистратсияи шумо муҳлаташ гузашта бошад, метавонед регистратсия кунед. патенти шумо муҳлаташ гузашта бошад, метавонед аз сари нав ба ФМС муроҷиат кунед барои гирифтани патенти нав.
агар ки патент доштед ва дар вақте ки карантин эълон кардан корхонаи шумо маҳкам шуд, шумо кор накардед ва дар ин ҳолат ҳам набояд патенти шуморо бекор карда бошанд, чунки ин проблемаи шумо набуд, ин проблемаи глобалии ҷаҳон буд ва зиёд корхонаҳо аз кор монданд, маҳкам кардан бо сабаби бемории коронавирус карантин эълон кардан. Ин шумо мисол бемаош мондед ва имконият нашуд ки шумо пули патентро супоред. ин албатта сабабҳои узурнок аст, ин уважительни причина мешавад. барои ҳамин дӯстони муҳтарам аз ҳуқуқҳои худ бархурдор бошед ва метавонед ки дар кадом лаҳзаи ҳуқуқи шумо поймол шавад, ҳуқуқ доред, ариза пешниҳод кунед ва дар асоси ҳамон аризатон ҷавоби хатӣ гиред ва 15 июнро интизор нашавед, пештар барвақттар аз пайи ҳуҷҷатҳои худ шавед, то ки ба хатогӣ роҳ надиҳед ва сарсону саргардон нашавед. оянда бо ба саволҳои минбаъдаи шумо метавонам чунин баромад кунам. саломат бошед дӯстони азиз.